бар асари таркиши мошин дар назди яке аз пойгоҳҳои полиси шаҳри шимолии Киркуки Ироқ камаш 5 кас ҳалок шуда, 50 нафари дигар захм бардоштанд. Киркук ки борҳо шоҳиди бархурдҳои мусаллаҳона шудааст, маркази муқовимати байни мазҳабии Ироқ ба шумор меравад. дар шаҳри Исломободи Покистон муҳокимаи собиқ президенти ин кишвар Парвиз Мушарраф ҷараён дорад. Бо сабабҳои тиббӣ додгоҳ иҷоза додааст, ки Мушарраф дар давоми 2 рӯз дар ҷаласаи додгоҳ ширкат накунад. Мушарраф барои хиёнат ба ватан муттаҳам мешавад, зеро соли 2007 дар Покистон вазъи фавқулода ҷорӣ карда буд. Бо ишора ба таҳдиди ҳамла, мақомоти Покистон муҳокимаи Мушаррафро дар бинои Китобхонаи миллии ин кишвар мегузаронанд. ҳавои нисбатан гарми имсола ба соҳаи туризми Босния ва Ҳерсеговина латма ворид кард. соҳибони варзишгоҳҳои зимистонаи Сараева мегӯянд, ки набудани барф сайёҳонро аз сафар ба ин кишвар боз медорад. соли 1984 дар пойтахти Босния ва Ҳерсеговина олимпиадаи зимистона доир шудааст. рӯзи сешанбе пайравони калисои ортодокси насронӣ бар пояи тақвими юлианӣ иди милоди масеҳро таҷлил карданд. дар Украина тарафдорони ҳамоиши ин кишвар бо Аврупо арафаи идро бо рақсу таронаҳои мазҳабӣ дар майдони истиқлоли шаҳри Киев пешвоз гирифтанд. ҳамин гуна ҷашн дар минтақаи Иссихгули Қирғизистон низ баргузор шуд.